ба фикри ман ин нодуруст буд, ки чунин воқеа рух дод. Чунки аллакай ин ҷашн тамом шуд, ба анҷом расид ва ҷавонон яъне озодона ба берун баромаданд ва ба фикри ман ҳақ надоштанд, ки ҳамин хел бо онҳо суҳбат кунанд. Чунки ҳозир ҳаст он ҷо дар фейсбук, дар тамоми интернет чӣ гӯям, онро ҳама мешунавад ва мебинад ва мефаҳмад. Яъне ҷавонон мехоҳанд баъд аз он яъне боварии онҳо кам мешавад. Дар фейсбук ба фикрам надаму, лекин ҳамин ҳамсинфомон гуфтанд, ки як давҷа ҳамин гап мекунем, ки веселье буд кардем. Барои ҳамин Мелиса қапидансон, ки дебоширит кардан, ҳамин неустойчивое поведение мегӯям. Ба хаёли ман, ки ваё вообще накунанд хали кор. Ваё ҳуқуқ надоранд, ки даже дашном кунанд одамро. Барои ҳамин ба хаёл намедорам. Бояд ба хубӣ бояд мефаҳмонданд. Мисол хеле сеёнои тоҷикӣ хунон гуфту ба хубирам фаҳмонд шав, хеле намефаҳмам. ҳама ӯ фаҳшонияте, ки дар он рекорд гӯем бале садо дода буд, ин суханон дар ягон ҷо бояд қабул нашаванд. Чуне ки на модармо, на духтаре, ки дар он ҷо садо мекард, бояд ҳатман ҷазо дода шавад. Ва ҳамчун як наврасе, ки донишҷӯ ҳастам, бояд гӯям, ки ҳуқуқҳои кӯдакон, ки аллакай ин як вайрон кардани ҳуқуқҳои кӯдак ба шумор меравад, ҳатман беназар намонад. ҳозир яъне дар дигар давлатҳоро гирем, онҳо ҷашнҳои дигарро ҷашн мегиранд ва яъне милисаи онҳо ба онҳо ҳичи намегӯяд, чунки ин ҳамчун яъне онҳо ҳурмат мекунанд. Медонед, ин барои мо шармандагист, ки чунин воқеа рух дод. Барое ки ҷавонон яъне озодона вақти худро гузаронданд, шодӣ карданд, хурсандӣ карданд, яки баъд аз ин воқеа яъне психикаи кӯдаконро вайрон карданд. Хай кори Мелиса дашномтӣ нест, ки бояд ҳеҷ гапям ту чӣ ба ҳамин кора кардӣ. Набояд ки ай ота, ай оча, ай ховара хӯрад кунад. И айрӯи қонун нест.